парвариши шутур яке аз лоиҳаҳои маркази табобатии осуда аст. ин шутурҳо барои он нигаҳдорӣ мешаванд ки табобатгирандагони осоишгоҳ тавонанд аз шири онҳо нӯши ҷон намоянд. Холаи Зебохон шутурҳоро медӯшаду ба муштариён пешниҳод мекунад. ӯ мегӯяд, шири шутур ба беморони гепатит ва баъзе навъҳои бемориҳои онкологӣ низ муфид аст. 3 роз гепатит фоида мекунад, баъд химия мекунад, рахта. баъди химия мебиён касаба мешаванд. Кумитаи иттифоқи касабаи кормандони фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сайёҳӣ як гурӯҳ аз намояндагони аъзои худро барои шиносоӣ ба ин осоишгоҳ роҳнамоӣ кард, то аз наздик ба имкониятҳои ин марказ ошно шаванд. Маркази табобатии Осуда дорои 80 кат буда, ҳуҷраҳои 2 нафара, 3 нафара ва 4 нафара дорад. ин марказ дар маҳаллаи 5-уми шаҳри Турсунзода ҷойгир аст. хизматрасониҳои ин марказ аз муоинаи духтур оғоз мешавад. маҳси обӣ ё гидромассаж, парафинотерапия, йодотерапия, физиотерапия, сӯзандармонӣ, маҳз барои мардон ва занон, дастгоҳи кашиши миён, ғори намак ё галотерапия ба табобатгирандагон фароҳам карда мешавад. онҳое ки мехоҳанд дар ҳуҷраҳои 2 нафара ҷой гиранд, барои ҳар рӯз 250 сомонӣ пардохт мекунанд. ба ин маблағ 3 вақт хӯрок ва тамоми табобати маркази табобатии Осуда шомил аст. ҳуҷраҳои 3 нафара ва 4 нафара арзонтар буда, ҳар табобатгиранда дар як рӯз 200 сомонӣ пардохт мекунад. ҳамчунин, табобатгирандагони маркази табобатии Осуда метавонанд аз хизматрасониҳои маркази ташхисию табобатии саномет истифода кунанд. барои таҳлили озмоишҳо мутахассисони саномет назди табобатгирандагон ба маркази табобатии Осуда меоянд. шуъбаи ташхисии маркази саномет бо таҷҳизотҳои муосир аз қабили дастгоҳи ултрасадо, томографияи магнитӣ, рентгени рақамӣ ва инчунин дастгоҳҳои дигари табобатӣ муҷаҳҳаз аст.